хуб, идома дорад шумо барномаи имкон ва мо қарор дорем дар саҳифаи дигар ва меҳмони бисёр азизи мо дар меҳмони мо қарор доранд ва ба студияи мо омаданд. самимона изҳори сипос мекунем. хуб, умедвор ҳастам ки як суҳбати бисёр ҷолиб барои шумо пешниҳод мешавад. хуб, ба тавре ки шумо аз эълонҳои қаблӣ мо ҳам огоҳ будед, сармуҳарри идораи филмҳои миллии муассисаи давлатии телевизиони синамо Насибаи Рустам дар меҳмони мо ҳастанд. хуш омадед Насиба, хуб ҳастед? ташаккури зиёд. зинда бошед. салом арз мекунам, дуруд мегӯям ва дуруди худро хоса ба шунавандагони Азия плюс ва хоса ба барномаи имкон мерасонам. зинда бошед. ва сипосгузорам ки маро даъват кардед, яъне имкон додед ки бо шумо дар мусоҳиба қарор дошта бошем. чӣ хел аст вақте як нафар фақат ба ҳама савол медиҳад, ба ҳама суҳбат мекунад ва имрӯз худаш ҳамсуҳбат аст, худро чӣ хел эҳсос мекунед? худро рости хеле дар ҳарос ҳастам ва агар дар ёдатон бошад, каме пеш гуфтам ки намешавад ки ман ба шумо савол диҳам. шумо ҳам роҳат метавонед савол бидиҳед. биёед ин тавр мекунем, бигзор шунавандаҳои мо аз ҳам саволҳо ва ҳам ҷавобҳо роҳат бибаранд, ҳаловат бибаранд ва гӯш кунанд. хуб, мо гуфтем ки дар мавзӯи гуногун суҳбат мекунем ва барои ман ҳам бисёр ҷолиб аст ва инҷо аллакай саволҳо аз ҷониби шунавандаҳои мо меояд. хуб, намедонам барои чӣ шахсиятҳое ки воқеан дар телевизион ва радио бисёр маъруф ҳастанд, ба зиндагии шахсишон бештар мардум саркор мегиранд ва мехоҳам пурсанд ки хуб, зиндагии шахситон чӣ хел аст? шояд аз ин хотир ки бештар махфӣ медоранд ки аз зиндагии шахсии худ намехоҳанд касе бидонад, аз ин хотир бештар он чизе ки махфист мардум бештар мехоҳанд бифаҳманд. вале чиашро ман метавонам ин лаҳза барои яъне шунавандаҳои фақат кофист бигӯед ки шумо хушбахт ҳастед ё на, тамом дига ҳамаш маълум мешавад дигар. албатта ки хушбахт ҳастам. агар хушбахт намебудам, пеш аз ҳама дар барномаи шумо ин қадар озоду яъне шод нишаста наметавонистам. вале мегӯянд ки онҳое ки чеҳраҳои бисёр маъруф ҳастанд, махсусан духтарон ва шинохта ҳастанд, зебоишон барошон душворӣ меорад. ҳам хел ҳаст? шумо ҳис мекунед ки ҳамин зебоӣ баъзан дарди сар мешавад? дарди сар аст воқеан ҳам хел аст? дуруст аст. масалан чӣ дарди сар меорад барои шумо? бубинед, ин қадар заҳмат мекашем ки зебо бошем, зебо намоем назди ҳамагон ва мо ҳаққам надорем зебо нанамудан. вазифаи мост ки моро ҳамин гуна диданд ва мехоҳанд ҳамин гуна бубинанд. вале дар баробари ин қадар зебоиро нигоҳ доштан боз ҳам яъне чӣ тавре ки шумо гуфтед дарди сарам ҳаст. дарди сар намешавад нагӯем дарди сарашро. не, ман дарди сар яко бисёр ман як чашро мехоҳам ба шумо бигӯям ки вақте ки як зан агар зебост, масалан бисёре аз мардо хоҳиши бо ӯ хоҳару бародар шудан надоранд ё хоҳиши дӯсти ҷонӣ шудан надоранд ё дӯсти содим. бале, дуруст аст. воқеан аз ҳамин ҷиҳат ман бештар яъне танқисӣ мекашам ки вақте як касро бародар мегӯ, хоҳиш мекунам маро бародар нагӯ. аз ин ҷиҳат ман бештар шикоят дорам. шояд дуруст бошад ки масалан миёни як зани зебо ва як марди хуб ҳеҷ вақт дӯстӣ буда наметавонад мегӯянд. шояд ҳамин дуруст бошад ҳамин чиз, не? ба ақидаи ман метавонад. бале. масалан дар сурате ки шумо ва ҳамкоротон метавонед дӯст бошед? чаро не? дар сурате ки мард бо зан яъне симпатия мегӯянд ку агар симпатия надошта бошад метавонад дӯстони ҷонӣ бошанд. дӯстони ҷонӣ дошта бошанд. вале занҳо ба ин ҳад зебо ҳастанд ва ба ин ҳад ҳилагар ҳастанд ки хонахо ҳамун симпатие ки шумо гуфтед баъди дуюм суҳбат пайдо мешавад аллакай дигар илоҷи нест. ва вақте ки ба як дӯстам тариқи инстаграм гуфтам ки бисёр ҳарос дорам ки мерам бо субҳон суҳбат мекунам, гуфт ки натарс, як чашма ки мезанӣ субҳон об мешавад, ба ту дигар суолҳо намедиҳад. вале гуфтам не, субҳонро ба чашмак задам кай бад хоҳиши ҳамун хоҳиша иҷро мекунед. хуб, ташаккур мегӯям барои шумо. воқеан дар телевизион кор кардан худаш душвор аст, ба хотире ки касе кори телевизионам медонад ки як наворе ки 5 дақиқа аст, барои ин соатҳо бояд заҳмат кашид, соатҳо бояд кор кард ва бозам сармуҳарри як идора будан, ин фикр мекунам дар корхонаи эҷодӣ бисёр душвор аст. медонед барои чӣ Насиба? ман фикр мекунам ки ҳар кас дар корхонаи эҷодӣ мани худро дорад. ҳар кас фикр мекунад ки ӯ зур аст, ҳар кас фикр мекунад ки фантазияи бой дорад, ҳар кас фикр мекунад ки масалан таваҷҷӯҳи зиёди мардума ҷалб кардааст. яъне ҳамин гурӯҳи мардума сари ягон идея овардан душвор аст. манам хеле фикр мекунам. шумо ба ин назар розӣ ҳастед? албатта хеле душвор аст, зеро вақт ман чун гуфтед муаррифӣ кардед ки яъне сармуҳаррири як идора ҳастам, бахусус дар идораи мо ҳама нафароне ҳастанд ки яъне хеле ҳирфаӣ ҳастанд ва соҳиб таҷриба ҳастанд ва аз ман бузургсолтар низ ҳастанд. барои ҳамин бо онҳо хеле кор душвор аст. вақте мехоҳӣ ки яъне ягон фармонам кунӣ, ягон хоҳиш кард ва ҳатто хоҳиш кардан ба яъне руд намешавад. гӯем чӣ гӯем? ё бепул хоҳиш эҷро намекунанд? не, ҳамчун роҳбар агар хоҳӣ ки ягон кор мефармонӣ, яъне
намешавад, хеле душвор аст. бояд барои ҳар кадомаш варианти хоса фикр кард. бале Воқеан. чақадар бояд бо эҳтиёт кор кард. хуб дар мавриди гузариштон аз ин телевизион ба он телевизион гуфта аз як шунавандаи мо пурсидааст ки чаро ровиҳо баъзан вақт аз ин телевизион ба телевизиони дигар мераванд? чӣ гӯем, шояд ки аслан як қонун аст, мегӯянд ки дар як муассиса ё ки дар як коргоҳ бояд аз 8 сол зиёд кор накунӣ. Бояд Барои чӣ? ҳамин гуна қонун будааст. Аз расонаҳои интернетӣ хондам ки агар 8 сол зиёд ки шуд, вай кор барояд ҷолиб намешавад, дигар хуши кор кардан намеёбӣ, яъне намехоҳӣ дигар дар он ҷо бехуш кор мекунӣ. Дуруст аст? ман фикр мекунам ки ҳамин чиз шояд барои телевизион дахл надошта бошад. медонед дар атрофи и қадар зебоие ки дар телевизион аст ку бале шахс ба фикрам 70-80 сол кам аст, бовар кунед. шояд баъзе монеаҳо буд ки аз телевизиони Сафина рафтам, вале хуб шуд ки рафтам. Ман биё бештар дар бораи инаш гап занем ки хуб шуд ки рафтам. Яъне агар дар телевизиони Сафина маро ҳамчун як ровӣ мешинохтанд, имрӯз тӯли 8 сол мешавад ки дар муассисаи давлатии телевизиони синемо ман кор мекунам. фикр мекунам мавқеи худро дар ин телевизион ёфтам. ҳамчун як журналист ё ки як корманди ҳирфаӣ гӯем хато намекунем. хуб ва ман медонам ки шумо на фақат дар маҳфилҳои дохилӣ, балки дар маҳфилҳои берун аз кишварам иштирок мекунед, не? ҳамхел аст? дуруст аст. киҳо ҳастанд мухлисони ашадии шумо аз ҳамсоя кишварҳо? ростига ман он қадар аку дар дигар кишварҳо шинохта нестам, вале дар маҳфилҳои арӯсӣ бештар, яъне ҳамчун ровӣ баромад кардам. дар ҷумҳурии Ӯзбекистон ва ҳатто ба Ҳиндустон рафтем имсол, ки хеле як сафари хубу хотирмон буд. вале аз тариқи яъне Инстаграм гӯем хато намекунем, аз Инстаграм дида яъне хоҳиш кардан ки дар маҳфилҳошон иштирок кунем. хуб, мебинам ки баъзе чизҳоро мехонен, баъзе шеърҳоро мехонен, баъзе намедонам қиссаҳо, баъзе гуфторҳои дигар. ҳоле мехоҳед барои шунавандаои мо ягон чӣ бихонем? ягон ҳар чӣ ки ба ёдтон биёяд, метавонед ягон чӣ бихонед? ман аз Мағфират Юсуфӣ 4 мисра шеър омода карда будам, вале ҳоло ки пахши Инстаграм накардам, мехоҳам аз амин бихонам, ки мегӯяд ки ду риштаи дил ба ҳам набастан гунаҳ аст, бо бехуду бехудо нишастан гунаҳ аст. ин шишаи қалби ман шикастан дарех. эй ёр, бидон ки дил шикастан гунаҳ аст. воқеан дил шикастан гунаҳ аст, не? гунаҳ аст ва баъзан дилҳое ҳастанд ки оно сари роҳ ҳастанд. шумо намехоҳед онро шикастанд, лекин яке дастатон мешавад ки мешиканад ва ин гуна ҳолат ҳам аст. хуб, шунавандаи дигари мо навиштааст ки ман дар телевизион медидам чанд сол пеш, хеле зебо буданд ва ин ки аз наздик бозам зеботар ва акнун дар Инстаграм мебинам. хуб, яъни шумо дар мавриди баъзеҳое ки ҳастанд чеҳраро дигар мекунанд, тағйир медиҳанд, намедонам ҷарроҳӣ мекунанд, чӣ назар доред? ина як бону пурсидааст дилро. назари ман чунин аст. биёед сирро яъне фош мекунем. воқеан ҳамин сол агар гӯем ман ҷарроҳии пластикӣ гузаронидам, вале дар сурате ки агар ҳамун нафаре ки мехоҳад ҷарроҳии пластикӣ кунад зарур бошад, зид нестам. вале бисёриҳо чӣ гӯям, аз мастӣ гӯем агар ҳамин гуна ҷарроҳиҳои пластикиро анҷом дода истодаанд, ман барои яъне зид ҳастам. лек вақте ки дар сурате ки зарур аст, ин ягон ҷои вай бадӣ нест, яъне бад нест ки бояд бикунад. ҳар кас бояд аз хафои зебогии худ шавад, махсусан бонувон ва махсусан бонувоне ки рӯи саҳна ҳастанд. ба қавле як намедонам як чизи бисёр вазнин гаронарзиш нест ҷарроҳӣ. имрӯз ки дар ҷумҳурии мо на он қадар гаронарзиш аст. бубинед, пеши як духтури табиби косметологӣ меравӣ, як чӣ мегӯянд дармонҳоеро ки пешниҳод мекунад хеле гарон аст. аз он 2-3 маротибае ки аз он дармонҳо истифода мебарӣ, беҳтар аст ки ҷарроҳии пластикӣ кунӣ, осонтар меғалтад ва ин 10 сол яъне кафолат дорад, он хубтар аст. бандишаи ман вақте ки бонувон махсусан кормандони телевизион ҷарроҳии пластикӣ мекунанд, аз ягон кас мепурсанд? наздикон, ҳамсар, шавҳар, фарзандон, падар, модар? вақти ба беморхона ки ба ҷарроҳ ки муроҷиат кардӣ, ҳатман ки яъне ҳуҷҷатҳоро пешниҳод мекунад ва иҷозати хонаводаро мегирад. бале, ва иҷозат медиҳанд, яъне мегӯянд ки майлаш ёк чӣ хел
бубинед иҷозат ки ҳам надиҳанд аллакай мо тасмим гирифтем ва хоҳиш ҳамин корро кардан дорем дигар ноилоҷ иҷозат медиҳанд чӣ кор мекунед дигар. хуб биёед дар бораи меҳмонони шумо суҳбат кунем. мебинем ки бо ҳунармандони хеле зиёд суҳбат мекунем ва баъзе ҳунармандон аллакай дар қайди ҳаёт нестанд. ин гуна суҳбатҳои ҷолиби шумо дар таърихи ки ба қавле мондан. меҳмононро чӣ хеле интихоб мекунед шумо? касе мегӯяд ё мебинед ки касе бемор аст ӯро даъват мекунед? ин идея дар радио буд як вақт мешитем мегуфтанд ин фалон нафар бемор аст, як ягон чӣ нашавад бо як барномаш кинем. Ин гуна идеяҳо ҳастанд. Якин ин ҷои вай нест ва ин ҳамон маҳфилҳои берун аз эфири ин гуна ҳолат буд. шумо чӣ хеле ҳам суҳбатотон интихоб мекунед? мо рости гап не, мо аз рӯи беморӣ не. аввал як шӯхӣ мекунам, мегӯянд ки насиба касеро барнома мекунад вай аз дунё мегузарад ва шояд ки лекин ин дурӯғ аст охи не? ҳатман ки дурӯғ аст. агар насибаро ба барнома даъват кунанд ягон чӣ намешавад охи буровӣ? Не. умедворам ки ҳеҷ чиз намешавад вале мо беморӣ ягон ҳунармандро яъне дида барнома намекунем. мо тасмим мегирем ки киро дар борааш барнома кунем ва киро накардем гӯем шояд ҳунармандони камшумор монданд. мо қариб ки тамоми ҳунармандони на танҳо душанбе яъне тамоми театрҳои ҷумҳуриро мо аллакай барнома кардем дар бораашон ва ҳама чеҳраҳои саршинос ва ҳатто бархе аз асосгузорони театр ва синамои тоҷикро низ ки барнома кардем дар бораашон. ҳамоно ҳамаш дар хазина меистанд? бале, имрӯз дар хазинаи тиллои телевизиони синамо маҳфузанд ва хеле ман ифтихор мекунам аз ин чиз ки имрӯз бисёре аз онҳо ки дар қайди ҳаёт нестанд ҳатто бисёриҳо омада хоҳиш мекунанд ки аз мехоҳем барномаи шуморо бигирем дар бораи онҳо мустанад омода кунем ва ман хеле хурсанд мешавам ва мегӯям шукр ки мо ин гуна барномаро дорем ки истифода мебарем. бохенам. хуб шунавандаи азиз, ҳамсӯҳбати мо ҳастанд. дар меҳмонии мо қарор доранд насибаи рустам ва фикр мекунам ки бо ин ном ошно ҳастен. خب ولی سرمایه یکی از اداره‌های تلویزیون سینما. خب صحبت رو ادامه میدیم با نصیبه و شما هم امکان دارید که سوالای خود رو پیشنهاد کنین. 44 6 107 107 این رقم تلفنی ما است و اگر در تلگرام می‌نویسید مثل دیگران پس 88 4 تا 0 107 و امیدوارم که ادامه صحبت نیز جالب خواهد بود. من می‌خوام که در مورد خب رقابت میانی راویو بگیم. یعنی که مردم عادی و مردمی که کارمند تلویزیون نیستند اونا هم کم کم همین آوازها رو میشنوند که میانی راوی‌های تلویزیون مخصوصا دخترها یک رقابت بسیار شدید است. آیا واقعا همین خیلی است؟ راستی گپ نمیدونم. من میخوام از شما پرسان شم که یعنی همون آوازها چگونه رقابت رو شنیدن؟ یعنی رقابت سالم باشد شاید؟ میگن که رقابت سالم هم هست، رقابت ناسالم هم هست و بعضا بدبینی هم هست، بعضا پیشبودی هم هست. این گونه هم هست میگن. این راست است؟ راستی من پای همین رقابت نیستم و حتی فکرشم نمیکنم. شاید گاهی احساس میشود من هم مثل همون دیگران آوازها رو از دیگران میشنوم. یعنی آدمانی که عموما تصادفی هستند در این یعنی که بیرون از همین راوی‌ها هستند، یعنی که در شو بیزنس عموما دخالت ندارن. از همین گونه نفران میشنوم که رقابت هست، میگن که فلانی فلان گفته یا که بهمدان گفت. لیکن من عموما میدونید همین با کسی بخیلی کردن یا که فکری کسی رو که اوای بالاتر رفت و یا که از من خوبتر و بهتر است ندارم. برای چی؟ برای که خوب است بعد از هر کسی هست، یعنی جای خود رو دارد، موقع خود رو دارد و کسی جای کسی رو گرفته هم نمیتواند. بله، لیکن درباره شما میدونید من راستش گویم خفه نشید. درباره شما همه فکرای خوب دارند. میگن که نصیبه دختر خوب است، دختر خاکسور است. بله. و ببینید که ما در یک زمانی قرار داریم بعضی‌ها به این درجه یعنی متکبر شدن، مغرور شدن که حالی کسی اگر کم تر خاکسار باشه رو در حال دوست می‌دارن و میگن که آدمی خوب است فقط به خاطری که خاکسار است. یعنی بعضی‌ها در این بازار، در این فضا تیز مغرور میشوند. برای چی؟ مثلا شما اینطور نشدید، شما یک نفر بسیار خاکسار هستید و اینا گپی من نیست و گپی نفرانی است که مثلا از دور اهمیت میدن، توجه میکنند، میشناسند، شاید کجای صحبت کردن، کجای شنیدن. ولی بعضی‌ها دیگر میشوند واقعا شاید اونا خودشون نمیدونن، ولی اگر گوش کرده ایستاده باشن همین گونه نفران شاید فکر میکنن که درباره اونها نیست گپ. بله. به نظر شما چرا اینطور میشن؟ راستی به اندیشه من نمیدونم برای چی. شاید از خاطر که مثال من تا به امروز یعنی نصیب شدن خیلی زحمت و خیلی یعنی مانع‌ها رو پیش راه خود دیدم و خیلی عذاب‌های زیاد شاید کشیدم
аз ҳамин хотир ё намедонам барои чӣ бошад, лек фикр мекунам ки нафароне ки зуд ситора мешаванд ё ки зуд барояшон хеле осон аст чизи мехостагии худро ба даст овардан, шояд аз ҳамин зиёд бештар мағрур мешаванд ё ки ба истилоҳи яъне маҳаллӣ бигӯем зиёд катагӣ мекунанд, худро аллакай ситора мешуморанд. вале намедонам барои чӣ ҳар қадар кӯшиш кардам ки ман ҳам худро камтарак мағрур бигирам ё ин ки катагӣ кунам, нашуд. хуб, як нафар навиштааст ки буд ҳолате ки шумо аз ҳамин касби худ пушаймон шудед? намедонам, рости гап дар ёд надоред. Як феъли хуб дорам акай Сурхон ки баъди аз ҳамин коронавирус умуман ҳеҷ чиз дар ёдам наместад. Хуб аст ҳамин ба фикри ман. хуб, нафари дигар навиштааст ки хуб, нафаро ки хеле мағрур ҳастанд, онҳо на фақат дар телевизион ва радио, онҳо дар дигар ҷоҳо ҳам ҳастанд ва ин ҳолати худи инсонҳо аст ва ин фақат ба радио ва телевизион дахл надорад. хуб, дар мавриди идеяҳои ҷолиб биёед дар бораи телевизион суҳбат кунем ва воқеан идеяҳои ҷолиба то кадом андоза дар телевизионҳои имрӯз татбиқ кардан имконпазир аст. масалан, як нафаре ки идеяи ҷолиб дорад, то кадом андоза шанс дорад ки ҳамин чиро дар телевизион татбиқ кунад? ростӣ имрӯз хеле шанс зиёд аст, имконият хеле хуб аст барои он нафароне ки агар хоҳиш доранд дар телевизионҳо кор кунанд. Зеро то ба имрӯз мо ҳар рӯз қариб ки эълон медиҳем ки мо кормандони яъне ҳирфаиро меҷӯем ё нафарони ҷавононеро меҷӯем ки хоҳиши кор кардан доранд ва бисёр мехоҳем ки ҳамин гуна ҷавоне пайдо шаваду биёяду яъне идеяҳои ҷолиби худро пешниҳод кунад ва мо ҳама имкониятро барои онҳо яъне шароитҳоро муҳайё месозем, барое ки имрӯз мо ниёз дорем ба ҷавононе ки идеяҳои хуб доранд ва мо низ идеяҳо дорем, вале бештар имрӯз мардум ҷавонон рӯ овардан ба интернет, ба ютуб, ки мо аз бисёри он чизҳое ки дар ютубу дар дигар шабакаҳои яъне интернетӣ пахш мешавад, мо он чизҳоро дар телевизион пахш карда наметавонем, зеро ки вазифаи ҳар яки мо кормандони телевизионҳои давлатӣ яъне ҷавонон насли ояндаро як ба як роҳи рост ҳидоят кардан, на ин ки онро яъне тарбияи кӯчагӣ додан ва бисёре аз барномаҳои ҷолибу шоу барномаҳое ки бар назари мардум ҷолиб метобад яъне тарбиявӣ нест. чаро пас миллионҳо дидан боздид мекунанд, просмотр миллионҳо аст? барои чӣ? дар ҳоле ки масалан тарбиявӣ нест, дар ҳоле ки масалан ба талаботи телевизион ҷавобгӯ нест, чаро ин қадар мардум зиёд тамошош мекунад? шояд айб дар завқи мардум аст ё ки чӣ аст? албатта ки дар завқи мардум аст ва бумед ман ҳам ҳамин савола ба шумо додан мехоҳам. вақте як сароянда як суруд месарояд ё клип мекунад ки матнаш хеле хароб асту бемаънӣ аст, просмотр хеле зиёд мегирад ва ё ки як ахмақе ки духтарое ки имрӯз хеле дашномҳои қабеҳ мезананд тариқи ҳамон саҳифаи худашон, бо на танҳо просмотр бо мефиристанд ҳамун самолётаке ки аст ба якдигар мефиристанд, тамошо кун механа тақсим мекунанд. бубинед боз ҳамуно ҳақорат мекунанд. ё бисёре аз сарояндаҳое ки худи ман шунидам ки мегӯянд ки дафк ва як бемаънӣ аст, вале бо мебинӣ ки пули қимат дода вай ба маҳфили арӯсиш даъват мекунад. дигар намефаҳмӣ мардумро. хуб, беҳрӯз як шунавандаи мо навиштааст, ба ҳамин саволам ҷавоб диҳед, баъд ба бахши реклама мегузарем. навиштааст ки дар бораи фарзандонатон суҳбат кунед ва мехостед ки онҳо рӯзноманигор шаванд, касби шуморо бигиранд. чанд фарзанд доред? хуб, ин акнун беҳрӯз навиштааст. бошад, ман ду писар дорам ки якеаш Ҳорун, дигараш Мусо ном доранд, вале ман интихоб намекунам каси фарзандонро. онҳо чизе ки мехоҳанд ихтиёро дар онҳо ҳар дош. чанд сол ҳастанд? синфи 7-у 6 14 13. вале эҳсос намекунед ки кам ровигӣ мекунанд ё ки мепурсанд ягон хеле нишонаҳои рови будан нест дар? не, ҳатто ман хоҳиш дорам. бисёр вақт мегӯям ки биё акс гирем дар саҳифаи ман бигузорем, онҳо хоҳиш надоранд ва ман яъне касби онҳоро интихоб намекунам дар сурате ки аввал мебинам ки чӣ гуна касбро интихоб мекунанд. вале ба ҳар ҳол пурсидам ки кӣ шудан мехоҳанд. ҳоло писари калониам ҳатто гуфт ки ҳоло ман омодаи интихоб кардани касбро яъне омода нестам. хуб, мо сари мавзӯъҳои гуногун суҳбат доштем насиба ва биёед аз саволҳое ки инҷо бачаҳо пешниҳод карданд
як камакак саволои омехтара пешниҳод мекунем дар мавриди хуб барномаҳои радиоӣ ва шумо ҳам навакак гуфтем ки бисёр хоҳишам дорем ва манам пурсидага будам ки умуман ягон вақт дар мавриди доштани ягон барномаи радиоӣ фикр кардем? ягон вақт ман бисёр фикр мекунам ҳар вақте ки суҳбати шуморо ё ки баромади шуморо вақти рондани мошин гӯш мекунам ва пештар шумо субҳгоҳон баромад мекардем ва хоҳиши ман яъне аз гӯш кардани шумо пайдо шуда буд ки як таҷрибаи хуби дигар аст барои мо ва худро мехостам бисанҷам, вале пешниҳодам шуда буд. Пешниҳод ҳамин шуд ки бегониҳо соати 6 ман ҳар бегоҳ яъне барнома кунам, суҳбат намоям ва бо меёран ҳамун вақти тӯй дуруст мекунанд, вақти маросимҳои арӯсӣ, бале ҳамун вақте ки ман вақт надорам ва ҳар рӯз ҳам наметавонам, аз ҳамин хотир рад карда будам. хуб, ҳусейн навиштааст ки насиба шумо оши як ба як пухта метавонед? ҳусейн ягон дӯстдори ош аст ё намедонам. Кадом зани тоҷик яъне хӯрок пухта наметавонад? метавонад. Агар хоҳад ҳамаи хӯрокро пухта метавонад. Агар хоҳад бале. бале. Агар он мард корманди эҷодӣ бошад, агар он мард шуморо фаҳмад, агар он мард намедонам, бо инҷо агарҳои зиёдам ҳаст ба фикрам. Не бубинед, як зан масалан бисёре аз занҳое ки дар Аврупо ё ки дар Аврупо зиндагӣ мекунанд ё кор мекунанд ё ин ки кори хонаро ба гардан мегиранд. Бубинед, ман қоилам ба занҳои тоҷик ки аз субҳ, яъне аз субҳ барвақт мехезад, ҳамаи кори хонаро мекунад, субҳона омода мекунад барои аҳли оила, боз меравад кор, бо аз кор мебиёд, боз зуд, бале. яъне ҳам рӯзи дароз дар кор ва ҳам рӯзи дароз дар хона. Бо агар зебо бошад, зебои ин дардисар аст, тавре ки дар саволи якум буд. Бубинед ки кай хоб мекарда бошад. واقعا این دشوار است. خب شما در اداره فیلم های ملی فعالیت میکنین. عموما کدام فیلم ها را شما به مردم توصیه میدید؟ من میدونم که تلویزیون سینما یک از تلویزیون بهترین است و در برابر فیلم ها شما دیگر برنامه هم دارین. مثلا ما یک برنامه که فیلم درباره فیلم ها است، بهترین برنامه است. خب واس برنامه دیگر هم داریم. فیلم از فیلم. خب شما بگید که کدام فیلم ها را شما همچون سرمایه یک اداره بسیار مهم به مردم توصیه میدید که تماشا کنند؟ من فیلم ها رو انتخاب نمیکنم، فقط توصیه میدیم که همیشه یعنی تماشابین تلویزیون سینما باشند. برای چی؟ برای که یکی از یعنی کوشش های بیشتری ما، چون ما فیلم ها رو ترجمه میکنیم به زبان تاجیکی و یعنی رسالت ما همین است که باید که نسل جوان رو همین گونه یعنی فیلم ها رو ما ترجمه میکنیم که آنها زبان خود رو فراموش نکنند. ببینید یک فیلم های با زبان فارسی یعنی ایرانی، لهجه ایرانی اگر ترجمه کرده رو امروز از شبکه‌های یعنی ترکی بیشتر تماشا میکنن فیلم های ترکی رو و بسیاری از کودکان یا که دخترانی که همسایه‌ان هستند من میشنوم که یعنی با لهجه ایرانی حرف میزنن. این تاثیر فیلم ها است. بله. برای همین من توصیه میدم که چون کوشش و غیرت کارمندان مؤسسه ما همین است که مردم زبانی مادری خود، زبان دولتی خود را یعنی هیچگاه فراموش نکند و برای رشد زبان دولتی ما کوشش میکنیم بیشتر تماشا کنند و حتی مجبور کنند که فرزندانشان نشسته همون فیلم های تصویری که از تلویزیون ما هر بگو ساعت 4 پخش می شود ترجمه کرده شده است، یعنی بنشینند تماشا کنند و زبان خویش رو هرگز فراموش نکنند. بعضی ها که ولی صحبت ما رو گوش دارن شاید همین گونه به این نظر هستند که تلویزیون یگان برنامه جالب ندارد و همین گپ ما در بیرون بسیار میگن درباره رادیو هم البته میگن، لیکن بیشتر تلویزیون به خاطر که محبوبیت زیادتر دارد. شما همین اندیشه اینا رو با کدام دلیل رد میکنید؟ رد میکنم که خودشان جالب نیستند و جالبیت برنامه رو دیدن نمیخواهند، زیرا که تا جای من درک دارم خیلی زنگ های تلفنی یعنی هر یک میگن که هر یک برنامه، هر یک تلویزیون اودیتوری خود رو دارد یا تماشابین خود رو دارد. باور میکنید روزی نشده است که کمی کم 4-5 نفر زنگ زده یعنی تعریف و توصیف نکند که احسن به شما که شما چنین برنامه ها رو دارید. یعنی تا به امروز بسیاری از نفران حرفه‌ای شخصانی یعنی اکادمیک ها گوییم، دانشمندا گوییم، حتی از اکادمی ها زنگ میزنن، بسیار بهای بلند میدن. این باعث افتخار ماست و هر نفری که برنامه های تلویزیون رو جالب نمیگن فکر میکنم که یعنی فکر و اندیشه خود یا مفکوره خود داشون و یان اندازه نیست. من یک چیز عجیب از صحبت شما فهمیدم، چیزی بسیار مهمه گفتین.
медонед инсон метавонад ки масалан ба завқи худаш наздик пайдо кунад. Яъне оное ки масалан як телевизионро танқид мекунанд, ба ин маъни аст ки ин телевизион барои шумо нест. Яъне шумо бинандаи ин телевизион нестед. Шумо бояд телевизиони дигарро тамошо кунед, барое ки завқи шумо дигар аст. ва ҳеҷ вақт дар ҳоли масалан бинандаи як телевизион набудан намешавад ки заҳмати шабонарӯзии ин ҳайати эҷодии бузурга инкор кард ва гуфт ки ҳечи надоранд. ин комилан як андешаи бисёр вай аст, зеро ман медонам ки барои тайёр кардани як ролика чӣ қадар заҳмат сарф мешавад. Хеле заҳмат аст. Хуб, биёед саволи дигарро баротон пешниҳод мекунам. Оное ки машғулиятро, корро аз оила болотар мегузоранд, чӣ хато мекунанд ба назартон? масалан манам ба ҳамин гурӯҳ ворид будам. Рости гап, як вақт мо кор ва ташвишҳои намедонам кориро аз оила болотар мегузоштем ва ман қариб ки масалан ба мактаб рафта наметонистам, ба маҷлисҳои падару модарон рафта наметонистам. Хуб, ва ба назари шумо ҳамин нафароне ки кор ва машғулиятро аз оила болотар мегузоранд чӣ хатои бузург мекунанд? рости манам аз узви ҳамин нафарон ҳастам ки яъне корро аз хонавода яъне болотар медонам, вале ин фикр мекунам хеле кори хато, зеро кадом вақт ҳис мекунӣ ё дарк мекунӣ ҳамон лаҳзае ки ту бемор мешавӣ ё ҳамон лаҳзае ки ту ба мушкилот дучор мешавӣ, танҳо ҳамон хонаводаи ту аст ки боз ҳам туро яъне дар канори ту ҳастанд, дилбардорӣ мекунанд ё ин ки кӯмак мекунанд, дастгирӣ мекунанд. барои ҳамин ҳар нафаре ки узви ҳамин нафарон шудани ҳастанд, ман мегӯям ки иштибоҳ мекунанд, бояд хонаводаро дар мадди аввал гузоранд, зеро ки танҳо хонавода аст ҳамеша дар канори ту. вақте як лаҳзае мешавад ту ба мушкилот дучор шудаӣ ё ин ки ҳамун чорни паласае ки мегӯянд дучор мешавӣ, рӯзе мешавад ки меравӣ туро ба коргоҳи худат ки тамоми умри худро қурбон кардӣ дар он ҷо, аз дарвоза дар омадан намемонанд. бахусус дар касби мо ҳамин гуна аст. бале хеле хуб, яъне ки инҷо барои коргоҳҳои эҷодӣ фикр мекунам ки будани як нафар аз нафаре ки идора мекунаду дониши бисёр хуб дораду инсонияти бисёр баланд дорад бисёр муҳим аст. хаёл мекунам дар баробари он ки ӯ шахси эҷодкор аст, бояд инсони бисёр хуб бошад. хуб, як саволи охирӣ. инҷо як нафар навиштааст ки чаро баъзан телевизионҳои соҳавӣ масалан синамо шумо консертҳоро ҳам пахш мекунед? мо ку телевизиони махсус дорем мусиқӣ, чӣ зарурат дорад ки барномаи консертӣ пахш шавад? рости формати мо воқеан ҳам синамоист, вале бубинед мо куллан мусиқӣ пахш намекунем. мо бештари мусиқию суруду таронаҳое ки мо пахш мекунем бештар рабт доранд ба синамо, ба формати синамо. шояд аз синамо гирифта шуда бошад ё шояд суруду таронаҳое ки дар филмҳо истифода бурда шуда бошанд. ва ҳама вақт ки тамошобин яъне банди киною синамо шуда наметавонад. метавонем мо лаҳзаҳое ки як барнома дорем чатри синамо, бале ки он ҷо мо мусиқӣ пахш мекунем ва ин ба хотири чист? ба хотири болидарӯҳии тамошобини худ аст. яъне ки мо мехоҳем каме ҳам ки бошад тамошобинони мо фароғат гиранд аз тамошои ин телевизион. хуб, барои мухлисони сершумори худатон дар охири суҳбати мо чӣ мегӯед? чӣ ваъда мекунед? чӣ гапи хуб мегӯед ки имрӯз то бегоҳ дигар хурсанд шаванд? чӣ ваъда мекунам? ваъда мекунам акнун ки мо содиқи касби хеш шудаем, то ҷон дар бадан дорем, хизмат мекунем ва кӯшиш мекунем барномаҳои ҷолибро пешниҳод кунем, кӯшиш мекунем дар касби хеш содиқ бошем, кӯшиш мекунем хизматгори ин меҳан бошем ки моро яъне ба мо бовар карданд ва дар чунин вазифаҳо яъне бовар карда моро гузоштанд. ва ман фақат ҳаминро мехоҳам ба шунавандагони Азияи плюс, ба ҳамватанони азиз бигӯям ки пеш аз ҳама бояд шукргузор буд ва аз ин оромию осудагӣ, аз ин гулгушукуфои ватан фақат бояд ҳаловат бурд ва барои ҳеҷ чиз роҳ афтода шудан дар кор нест. ҳамеша хушбахт бошед, хушнуд бошед, зеро ки беҳтарин неъмат аз ҷониби Парвардигор ин оромию осудагӣ аст. дигар нону сарвату ганҷ ҳама чӣ ёфт мешудааст, фақат бояд хушҳол буд. гуфтааст сармуҳаррири идораи филмҳои миллии муассисаи давлатии телевизиони синемо Насибаи Рустам ки дар меҳмонии мо буданд. ман барои шумо самимона изҳори сипос мекунам. фикр мекунам ки оное ки суҳбата нашунидан наворо тамошо мекунанд ва умедворам ки суҳбат ҷолиб буд. муваффақият барор ва пешрафтро барои шумо ва ҳайати эҷодии телевизиони синемо орзу мекунам. хуш омадед, зинда бошед. ташаккур мекунам.